О, автобус бепулай. На прическа да лайк монин, агар намонде на. Салом алейкум ҳама каса хубен пинҷе. Ана я шогирдам занг зад гуфт акай Зоир гуфт ана я ҷо занг заде мега хай мо ҳам хеле таҷрубка мекунем рӯӣ мекунем ҳам нимкулахо манда шогирдои ма бисёр баш 90% га мешава. Ана гуфтан ки чӣ савол дар бораи чӣ рафт дар бораи шприц рафта гуфтан ки дар як рӯз чанд бор смазка мекунӣ. Ина нигоҳ кунед, ина барои ҳамин шогирдои навшогир ина электрода и барои чия? Барои нами смазка. Каси права экскаваторчики мехоҳам марамат. Номерои телефони ма 8 921 908 0748. WhatsApp кор мекунам, просто праваи трактористи тамоматан шумо права қади ёрдам метавонам. Ана стажировка ҷои корам ёрдам метавонам бародарҷон. Хайна бетона рехтем, ина нигоҳ кун. Ина нигоҳ кун бетона рехтем. Ҳозир ҳамин гуфтан дам бигирен, бо бетон меояд. Ана савол ҳами хеле шида гуфта ки дар як рӯз чанд бор смазка мекунӣ? И электрод ҳам хеле қатъ кун, дар онҷа бумон, дар кор мешава, баъд меои инҷо инҷа биёй. Ина хеле тоза мекунӣ ина инҷора. Гуфта ки дар як рӯз чанд бор смазка мекунӣ надониста. Ана гуфта ки дар як рӯз як бор. Гуфта не, дар як рӯз ду борам смазка мекунӣ. Дар кадом ҳолат ду бор смазка мекунӣ? Дар ҳамон ҳолате ки бугӯ агар ма дар балота кор кеста будам, дар торф, дар қам нахе медозӣ, и смуват мешавад, ина ми дар дуруни об дар дуромад, дар як рӯз ду бор смазка мекунӣ. Фаҳмидӣ? Анам хеле бугӯ, як рӯз саҳар то обеда бо баъд обед як бор дига. Инам хеле ҳамира гуфтанӣ будам. Баъд як чиз дига ки аммо чӣ? Ҳозир автобус қади бачаҳоро мебаранд шаҳри Псков, ай Москва, ай метро Строгино мебаранд, туда обратно бесплатно. Ана қисса куто нигоҳ кунед. Иҷа на якта смазка, инаҳа. Ман ина просто смазка кардам биромадам, да. Смазка кардам биромадам, гуфтам вақта нагира, иро тоза кардам. Ана автобус бепул мебаранд, меёранд, неки уҷода обязательно бояд 4 категория бигирӣ. Ана 4 категория бигирӣ. Баъд метавонад чӣ кунад? Автобусро мегира мебарад. 4 категория, категория Б, С, Е, Д, особият метка тракторист, водитель погрузчик, машинист экскаватор. Инам хе. Ана бародари мо ки боши бо хай смазка мекунӣ, ина ҳоно ҷои қад мешагиша, онам ҷои унаҳа, ҷои қад мешавад. Онам ҷои смазка, онам поёнош. Онам поёнош, инам ҷо смазка мешавад. Ма ина ҳамаша смазка кардем. Боша барои шуморо нишон бутон. Ина инамҷора смазка кардам. Ина поворотный круг. Он оҷа бараш. Баъд ич наме электрода бо инамхи мемонем. Тамом гуфтам ҳамира ма шумо да бифаҳмоно. Ягон ҷои фан фребз нест. Ана ма шумо да оз видео мемонам, чиқар шогирдои ма мераванд, экзамен меспоранд, ҷои кор медуранд, ҳамаш видео мекунам мепардам, ма мушро пешниҳод мекунам мепардам. Ина хахтон десен хина казимистон ай. Додина. Яхдам ҳама каса гирифте супер ина бачакора дина ака гирифте 100% бачаҳои бохтарам ҳастан кушония торике хахшуна автобус бепулай ина прическа да лайк монин агар намондин агар хафа мешавам. Салому алейкум акайзои ҳамин группада давоид мукарина бародар кора партов турмадем намистем қабулш кардем мадем ҷои корда ҳам чӣ гуфтанем азур раҳмат хаем дастгирӣ мекунем бачаҳода гуфтанем морам ҳамин корора карагӣ нестем хай гирифтем ҳамин ҳуҷҷата ина бастин ҳамин корои наумтари ма калазардора бин ҳавай ҳолаи бигирен ҳаракат кунен ами наметунум неста я карочи аге наметунем мо намешава ава ягон авлоду тракторист набуда ту намешай неста хеле гап бояд нагем бачаҳо хайна ҳаракат кунен
акай зоҳир саломат бош.